чӣ қадар серталаб бош, супоришота назорат кун. ту ҷавон ҳастӣ, бениҳоят ҷавон ҳастӣ. ман синни соли шумо накунун ба директори совхоз таъин шудам. ту гӯшта нестӣ. тура ягон кас фишор оварда наметавонад. туда ягон кас намегӯяд ин масъала гирифта ин шудади ин шудади, ман бароям таъин кардам. агар каси дигар мешида мардума нархи навора арзон кун, таъминота насб кун, сатҳи баланд, нақлиёт вай равад, барқаш бошад. дар муошират муомила ҳеҷ гоҳ ба дағали роҳ натир, забони покиза дошта бошед. обеда дар хонаи соҳибкор накун, ресторан нарав, дар хонаи як иштирокчӣ, як кампир, як бевазан бирав. аз ҳама беҳтарин чизе ки ҳамун сандуқ кашида бошад, дастҳо мерон дар пешан мемонад, ифтихор мекунад ки раис шаҳр хонаи ман дар омада. муваффақият. Ташаккур ҷаноb. Барои кор.